дар робита ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Исфара дар давраи соли 2025 нишасти матбуотии иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфара Шарифҷон Ҷумазода баргузор гардид, ки дар раванди он кормандони расонаҳои хабарии ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва маҳаллӣ ҳузур доштанд. Нахуст шаҳрдори Исфара оид ба натиҷаҳои фаъолияти соли сипаришудаи соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ба таври мухтасар маълумот пеш овард. Зимнан Шарифҷон Ҷумазода таваҷҷуҳи ҳозиринро ба вазъи иҷроиши нақши буҷет, натиҷаҳои фаъолияти соҳаҳои саноату кишоварзӣ, сохтмону ободонӣ, маорифу тандурустӣ, бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ ва таъмиру тармими роҳҳо ҷалб намуд. Аз ҷумла гуфта шуд, ки дар давраи ҳисоботи нақши қисми даромади буҷети давлатӣ 150.2% таъмин гардида, ба буҷет ба ҷои 215.7 миллион сомонӣ амалан 227 миллион сомонӣ ворид карда шуд, ки нисбати нақша 11.3 миллион сомонӣ зиёд ва дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 43 миллион сомонӣ зиёд мебошад. истеҳсоли маҳсулот дар 80 корхонаҳои саноатӣ дар қайди омор буда 453.9 миллион сомониро ташкил намуд, ки афзоиши он дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 61.9 миллион сомониро дар бар гирифта, суръати афзоиш ба 115.8% баробар гардид. Аз 80 корхонаҳои дар қайди омор буда 57 адади он дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2024 нишондиҳандаҳои истеҳсолии худро беҳтар намуданд. Дар ин давра содироти молу маҳсулот ба маблағи 35 миллиону 292 ҳазор доллари амрикоиро ташкил намуд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 5 миллиону 396 ҳазор доллар зиёд мебошад. Дар ин давра содироти молу маҳсулот ба маблағи 35 миллиону 292 ҳазор доллари амрикоиро ташкил намуд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 5 миллиону 396 ҳазор доллар зиёд мебошад. аз ҷумла ба хориҷи кишвар 53 миллиону 127 тонна маҳсулоти кишоварзӣ, 49160 тонна меваи хушк ва 950 тонна маҳсулоти консервагӣ содирот карда шуд. кишоварзони шаҳр ҷиҳати таъмини рушди соҳа тадбирҳои судманд андешида, ҳаҷми маҳсулоти умумии кишоварзиро дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 1 миллиарду 717.6 ҳазор сомонӣ расониданд, ки суръати афзоиши он 106.7% таъмин гардид. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр барои иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат оиди вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи имконияту захираҳои мавҷударо сафарбар менамояд. тибқи қарори раиси шаҳри Исфара ва нақшачорибиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр оид ба омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмон, азнавсозӣ, таъмиру тармим ва ташхисонидани 946 адад иншооти истеҳсоливу иҷтимоӣ иҷро гардида, дар 203 иншооти иловатан бунёдшаванда корҳо бо маром идома дорад. минбаъд намояндагони васоити ахбори умум ба саволу пурсишҳои худ вобаста ба бурду бохти фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, вазъи корхонаҳои истеҳсолӣ, мушкилоти иқтисодию иҷтимоӣ мавҷуда, иншооти инфраструктурии деҳоти наздиксарҳадӣ, рушди сайёҳӣ, раванди корҳои созандагию бунёдкорӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, раванди барқарорсозии ҳолати таъминоти аҳолӣ бо қитъаи замини наздиҳавлигӣ, нақшаву ниятҳои минбаъдии созандаю ободкоронаи роҳбарияти шаҳр ва амсоли ин посухҳои мушаххас гирифтанд.